дуруди худо, дӯстони азиз, дӯстоне ки ин дам маро интизор буданд, аз ҳар яки шумо маъзарат металабам, ки каме дер кардам, зеро дертар дар хона расидам. Имрӯз бисёр мавзӯъҳо бисёр аст, фикр мекунам хабарҳоям бисёр аст, хусусан он хабаре ки мисол аз сарҳадҳои ҷумҳурии Тоҷикистон омада истодааст. Ба ҳар як гузаштагони марҳумон аз худованди азза ва ҷал ҷаннат металабем ва ба наздиконашон сабри ҷамил хоҳонем. Худованд ҳеҷ вақт дар мамлакати мо ҷангро равона насозад ва дар чунин рӯзҳои сахт бадбинии якдигар бояд ҳамавақт дур бошад аз якдигар. Дар ин чунин вақтҳо бояд якдигарро бубахшем ва дар паҳлӯи якдигар бошем, зеро душман бо ҳар баҳона, бо ҳар яроқе ки ҳаст ба мо ҳамла мекунад. Дар ин ҷо баъзе одамо фитна меандозанд, баъзеи дигарҳо бошанд мисол сафсатагӯӣ мегӯянд. Ин вақт вақти сафсатагӯию ба якдигар санг андохтан нест ва аз рӯи одамгарӣ ҳам нест. Дар ин маврид одам мефаҳмад ки душмани миллат ҳасту, ки дӯст ба миллат ҳаст, ки манфиатҳои шахсӣ дораду, ки манфиатҳои миллӣ дорад. дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар шабакаҳои интернетӣ гӯем фаҳмотар мешавад. Ҳамсоягонамон бисёр як ҷанги информатсионая вайна, ҷанги иттилоотӣ эълон кардагӣ ҳастанд, ки ба ҳар баҳона бо тариқҳои фейкӣ медароянд ва худашонро сафед мекунанд, худашонро нишон дода истоданд. ҳатто ҳамон раиси кумитаи амният Тошиев бошад, баромад кард, гуфт ки мо ба тоҷико ҷояшонро нишон додаем, ҳамин рӯз баромад кард. Инҳо барои чи хеле рӯҳия мегиранд? Барои чи ки дар чунин ҳолатҳо мардуме ки фикри миллату давлат мекунад дар паҳлӯи якдигар аст. Он вақте ки ӯро хостанд ки аз чӣ биравад, аз курсӣ биравад, аллакай ӯ бошад ба як провокатсие кард дар сарҳади Тоҷикистон, на танҳо дар сарҳади Тоҷикистон, дар худи Тоҷикистон, дар замини Тоҷикистон як шаҳрванди Тоҷикистонро мошинашро боздошт намуда ба сангсор карданд, ба сангҳо заданд ва ин ҳамон асос шуд ки тирпаронӣ шуд ва мо 18 нафар ярадор шудем ва 2 нафар ҷон бохтанд аз тарафи Тоҷикистон. Аз тарафи Қирғизистон бошад агар 11 нафар, худо дурӯғу накунад, 11 нафар ярадор шуданд ва ягон касе ҷон набохтааст. Имрӯз доиразанӣ доранд қирғизҳо ва мегӯянд ки ана мо нишон додем, хуб кардем, фалон кардем, бесмадон кардем. Ба ҳар ҳол ба ҳар хел провокатсиё дода нашавед. Ҷанги аввал ҳам соли гузашта аз пушти як видеонаблюденӣ дар ҳамон сталбаҳо насб карданӣ шуданд аз тарафи Тоҷикистон, ба онҳо маъқул нашуд. Онҳо ба парондан гузаштанд ки дар ин ҷо насб накунед видеокамераро. Аз ин сабаб ҷанг рӯй зада буд, ҷанг рӯй задагӣ буд ва фаҳмиданд ки тоҷико чӣ хел ҳастанд. Лекин пас аз оне ки онҳо дар бесарнишин, яъне ки ҳамон бесплотникҳоя хариданд, гуфтанд гирифтанд, дигар рӯҳияи дигар гирифтанд, як рӯҳия гирифтану хостанд ки худашонро нишон доданд. Ба ҳар ҳол ман хеле умеди калон дорам ки ба хунрезӣ намеравад ва мардуми тоҷик дар ин шабу рӯзҳои сахт ба якдигар мепайвандад. Аз байни мо бадбинии якдигар, душманӣ ба якдигар бартараф карда мешавад. Баъд пас аз оне ки ин ҷанг иттилоотӣ шурӯъ шуд, баъд аз шумо як хоҳиш мекунам ки ба таҳқиру дашном нагузаред, зеро ки худи маро фейсбук аллакай блок кард. Ман хеле то нисфи шаба баҳс карда баромадам. Худоро шукр ба ҳамаи баҳсҳо ғолиб омадам. Лекин ҳамхели фейкҳои вайҳо бисёр жалб равон кардан гирифтанд ки фейсбук маро як моҳ блок монд. Дар фейсбук ман ба комент ё ягон чиз нашр карда наметавонам. Яке агар шумо дар он ҷо нависед, ман наметавонам ки дар он ҷавоб бидиҳам. мегузарем ба мавзӯи дигар. Мавзӯи патент хеле ҳассос рафта истодааст, хусусан дар Москва, Московская област. Барои чӣ? Барои он ки 29 январ дар пресс-конференсия
худи генерал Казакова баромад карда гуфта буд. Казакова ин сода карда гӯем калони фемеист дар Русия, тамоми Русия аст. баромад карда гуфтагӣ буд, ки ба шумо, ба тамоми муҳоҷироне ки бетариқи раводид вориди Русия мешаванд, яъне бевиза ворид мешаванд, ҳамчун шаҳрвандони Тоҷикистон, Ӯзбекистон, ба онҳо вақт дода мешавад, ки то 31 декабри соли 2021 ҳуҷҷатҳои худро дуруст кунанд ва ба патент биспоранд. лекин мардуми мо ки аксарият парво надоштанд, патент наспориданд, акнун соли нав ки шуд, аз 1 январ аллакай наметавонанд ки патент биспоранд. Барои чӣ наметавонанд? вақте ки шумо меравед патент спорӣ, ба ҳазур аҳамиятет ба ҳамагон бирасонед. бачаҳо, ҳамин гапа мумкин даҳҳо нафар ба ман занг мезананд, як гапа ман 10 бор ман такрор мекунам. пас аз 6 дақиқа ман дар пахши мустақим гуфта истодам. яке агар ягон кас гӯяд ки кӣ дар куҷо гуфт, метавонед ки ҳамин пахши мустақими имрӯзаро пешниҳоди ӯ гардонед. вақте ки шумо патенткунӣ меред, регистратсия доред, мегӯянд ки ту дар сари вақт патент кардагӣ нестӣ. меравӣ дар ҷои регистратсия бояд штраф според, 10 000 штраф меспоред ва пас аз он омада ба патент меспорӣ, бояд мо қабул мекунем. вақте ки шумо ба ҷои ҳамон регистратсия кардаатон меравед, дар он ҷо дарҳол шумоя дастгир мекунанд, протокол мекунанд, суд мебаранд. суд ки мебаранд, вақте ки суд ки бурданд, аллакай шумоя депортатсия мекунанд, ё штраф мекунанд, 5 000 штраф мекунанд, ё 10 000. бо инҷа болои штраф мешавад. барои ҳамун лозим нест. хубтару беҳтараш ба ҳар яки шумо тавсия метиҳам, ки касоне ки патент кардагӣ нестанд, ба сахрова нараванд ва ҷарима наспоранд дар ягон ҷо. чандин одамотро аллакай дастгир кардагӣ ҳастанд ва депортатсия карда истоданд, ё ғам метиҳам, пулотона мегиранд. ҳамхелӣ карданд. аллакай чандин нафар ба ман муроҷиат кард. барои инро чӣ кардан, пешгирӣ кардан, хубу беҳтараш шумо сарҳад рафта мебиед. ғайри сарҳади Беларусия дигар метавонед ки тамоми дунё калон аст. куҷое ки хоҳед рафта омадан гиред. хоҳед Тоҷикистон равед, хоҳед Амрико рафта биёед, мебиёед, давида карда цел визита работа нависед, давида карда регистратсия кунед ва пеш аз споридан ба патент шумо ҳатман аз ҳамон одаме ки ба шумо регистратсия кард як подтверждениеша гирад, ки шумо сарсон нашавед. бисёри одамоя отказ мекунанд, барои чӣ ки регистратсияшон дар худи чӣ нест, дар база нест. барои ҳамин меред, мебиёед, сарҳад рафта мебиёед, регистратсия мекунед, аз нав ба патент месупоред. ҷонканӣ накунед, бефоида гапҳои ҳар кас ба наравед. якта штраф мекунад, яктаи дига предупреждение ки шуд, ҳамун части 4 кати шумоя патентам диҳанд, ки мегиранд, чӣ мекунанд, запрет 3 сола бо мемонанд. 2 штраф ки кардед, ё як запрет, як предупреждение. ман ҳатто дар практика ҳамун корҳое шудагӣ аст, ки дар дута предупреждение гирифта ҳамхелин чӣ кардагӣ ҳастанд, запрет мондагӣ ҳастанд. як бор дига такрор мекунам, касоне ки патент накардед, вақти регистратсиятон ҳаст нест фарқ надорад, убури сарҳад равед. убури сарҳад карда мебиёед, яъне пересечение границы карда мебиёед, аз нав ҳама ҳуҷҷатотонро аз нав карда мегиред. ва касоне ки дар паспортҳои худ муҳрҳои фалшивӣ дорад, яъне ҳамун печатҳои фалшивӣ дорад, шумонам ба як тавсия медиҳам, ки ҳамун паспортҳои худатонро дар консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди Русия дар намояндагӣ алиш кунед ва пас аз он убури сарҳад карда биёеду будубошти худатонро дар ҳудуди Русия қонунӣ кунед. зеро ки охирон вақтҳо, ман дигар районҳоя намедонам, дар Москва ва Санкт-Петербург бисёр як рейдҳои шадид рафта истодааст, ки мисол будубошти қонунӣ будан ё набудани муҳоҷиронро аниқ мекунанд ва ба ҷарима мекунанд, ё як чи ба дасташон ки ғалте дед, албатта як баҳона мешавад, мегиранд, як ё ҷарима мекунанд, ё депортатсия мекунанд, рафтан мегиред дигар Тоҷикистон, ё ки убур бояд ки хоки инҷаро тарк кунед. бародарон, инак ҳамин чизи асосии дар бораи патент буд, ки ман гуфтам гузаштам. шумо метавонед ки ба зангҳои телефонӣ шурӯъ кунед ё ба зангҳои WhatsApp. чанд нафар занг задам, ман набардоштам. шумо метавонед ки анакнун занг бизанед
ман ба суолҳои шумо ҷавоб медиҳам. Алло. Алло, салом алейкум ака Бахо. Ва алейкум ассалом. Ака созат хубед? Ташаккур. Ака амин статьяи додари мана ПП8 статьи 26 задагиан. Адар модари ман граждани Россия ҳамина мон ва заявление навистем НВД да НВД ҳуй накард. Дар суд заявление навистем ҳамин суд чанд қапас қарор мебарад ответ надод. Нигоҳ кунед да вақте ки суд вақте ки ҳуҷҷатҳои шуморо мегирад ҳуҷҷатҳои шуморо мегирад ва дар муддати 60 рӯз дида мебарояд. дар муддати 60 рӯз мегӯяд ки кай омаданатон дар кор кай суд мешавад омаданатон лозим аст. дар муддати 60 рӯз бале просто мо аку дават кардем ҳамеша нафаҳмидем кай вақт дошта ответ метиҳам. вай шумо сдават кардед намедонам чӣ хел сдават кардеду аслан ин кора юрист давар мекунад шумо наметавонед хуб не ака мо юрист давар додем ҳама тарафа юрист ака нигоҳ кунед да ҳамин аст бародар ҳамин аст бародар 30 рӯз 60 рӯз ҷавоб метиҳам. просто юрист амо ки чен як моҳ шуда мешавад. Не, номахлуқ ин гапи дурӯғ аст. Значит вай юрист ҳам набудааст, як фиребгар, як қаллоб будааст ки ахмақ кардааст шуморо. Не вай бародарҷон вай як мавзӯъ не савол тед ҷавоб тед ки ман мисол одамо занг зада истодам ҳозир ман парешон мешавам. амо ака азор раҳмат. Майлаш хоб. Алло. Алло. Салом алейкум бародар. Ва алейкум ассалом. Акаҷон савол битем ҳамин додари мо акаҷон виза шифр ҷамъи амин сиясидаги бӯй шидак ҳамин 24 да омадак вақти мо ака да прописка биспоремешуни ки агар ҳам виза амирӯз бошам ҷои прописка спорӣ мега ки виза ристай барои ки бамо меги. бародари азиз вақте ки вай даромад омад аллакай вай кушода аст. фаҳмидим ҳамин ҳатти хеш тавор буама акаҷон патента супорида мега ки алло. Лаба. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. ҳамин мо Тоҷикистон виезун маҳкам буд. 2 сол дар Тоҷикистон истодем. хай. ҳамин шадофан додарку ҳаминча. Eşeğe amin saçan borattım, proje kekedim, kan mahkama vakti amin şabulma bismi noya borattım. Bu aka fezbe temeye sıkıla metni bıraktım. Bu bile gittim, umadım, paride umadım, registrasyon kedim, rattım patent da spordu. Patent çiroşi Google patent tadgir, rattım patent giri. Gufti registrasyon da bazen nete bıraktım. Umadım amca registrasyon kadagi. Ama beyzi mahkame peş bud. Аммо було губиеди шумо маҳкама шуморо регистрация дода наметунед. вай дурӯғ мегава бародар. ки регистрация кард ба шуморо? Не я одам кард бо чанд адил замонита рӯӣ кардем ҳамин чанд каси дига даниёро рӯӣ кардем ҳамин ки атве чанд хели додата. ва статьяи чанд кати маҳкам кардагиам? Статья як штраф кати намешавад. штраф статьяша гап занед? статья шану метунам бахламу вие зарисаге то да ҳами 21.09 2022 ин маҳкам буд медонишон дар Тоҷикистон ин мебурмад мана намегуфтам ва селим ҳамин садодаку моро уш умаде ине патена надодану бовар кунӣ ака ани ҷиярман ранги хидм будам я ҳичаш ҳамин хе маҳкам буд. бародарҷон мактуб менависед, як запрос мекунед, мактуб менависед, шуморо визатона бояд ки кушоянд. касе ки маҳкам кардагӣ бошад главное управление бояд равон кунед. Москва бошад главное управление по Москве, Московская область бошад главное управление по Московской области. Москва бошад равон мекунед, ҳам тариқи онлайн равон мекунед, ҳам тариқи почта як запрос карда равон мекунед. ту чӣ дорӣ, WhatsApp дорӣ?
واتساپ دارم آقا. ручка дар ин киса. ҳозир ман хай номеротро нависта мемонам, ба ҳар ҳол ман занг мезанам, суҳбат мекунем. واتساپ من اصلا نمره تاجیکستان هست. همین نمره гап зан, номерои тоҷикистонта гап зан. 3 تا 9 3 تا 5 223. майли бародар, хоб. اکا واتساپ دارم اگر همین ایلوج بیاد. майли хай охи бас охи. о як каси дига да ҷавоб диҳам бародари азиз, охи фаҳмидум, дига гапота баъд мезанӣ. майли. алло. алло, салом алейкум ака. ва алейкум ассалом. ака як ду савол пурсам. ман РВП дорам. ман метавонам ки дар РВП ман Московский области дар Москва официально кор кардам метавонам? РВП кати не ВНЖ кати метавонед. РВП только по региону кор мекунед. агар ман кор кунам қаблан депортация мекунам. депортация мекунам? не официально кор кунам чи метавонам ягонҷо? бародарҷон гӯш кунед, вақте ки шумо дар ҷои кор қапидан, шумо аллакай дар он ҷо ягон ҳуҷҷат надоред ҳисоб. тамом. шумо яки дар кӯча қапидан, даже дар кӯча ки қапидан, шумо бояд ки як билете пешниҳод кунед ки гӯед ки ман нав омадам инҷо, дар муддати 7 рӯз бармегардам боз. Московский област ман любой шаҳр шуда метавонам? бале. ака ман бо Тоҷикистон равам, ҳамин РВП қат метавонам? агар чанд қа метавонистам? тоҷикистон равед 180 рӯз ёд нагашта биёед. то 180 рӯза метавонам? майли ака, раҳмат. майлаш кун. алло. салом алейкум. ва алейкум ассалом. акои бахтор ҳамин паспорт алиш кардам. тёрди знак отчество хушшудагӣ. миграсионка фмс алиш накард. бояд граница пискат кунед. не бояд алиш кардат я. ФМС-и ки ҷои регистратсия дорад, бояд, значит шумо паспорти кӯҳна доштед, дар паспорти кӯҳна отчество надоштед, правильно? Надошт. Бо тёрди знак хушшудагӣ. чӣ хеле тёрди знак? ба ҳарфи яши айни каруча хушшудагӣ. маъруф эқтимияку ҳамхи ҳарф хушшудагӣ. маъруф шудагӣ? хай ҳеҷ гап не, охи маъруф шуда бошад, маъруф шуда. шумо як хай аз ҳамон ҷое ки шумо шиноснома додан ҳамоно хатогӣ кардаанд. алло. дар паспорти чӣ нест мақсад? дар паспорти тоҷикӣ? ҳавас дар тоҷикиро дар паспорти чиқиш кардан нав. паспорти загранда. загранба кардан. аз ин пеш маъруф буд просто. ҳозир гирифтан бо як одами дига сохтаанда. бояд справка ки теравед, бояд ки алиш кунанд. агар бисёр предиратсия кунанд, агар хай маҷбур ки мисол бури сарҳад карда биёед. майли бародар. алло. салом алейкум ака. ва алейкум ассалом. акаҷон як савол доштам. хоб. патена 3 солаша споридам. айсар. баъд сообщение омад, рафтам, чим наромад, ака регистрация дар бази дан наромад. баъд мара гуфтанд ки рафта регистрация навкун, биё патена гир мақсад то чанд вақта метавонам рафта. Московская область гапа гуфт. Московская область. раве гиреш штраф мекунад, метиҳад Московская область хуба 1,000 штраф мекунад, метиҳадтона дар муддати 1 моҳ бояд ки рафта патентатона гиред. 1 моҳ дака. ҳозир ман як 15 рӯз чи регистрация да через як ошном додагиам мақсад регистрация гуфтам кана. ҳозир тайёр шудагӣ нест регистрация. хай. ягон қонуншиканӣ мешавад ё не ака? Конечно қонуншиканӣ мешавад. шумо беҳичӣ гаштед ҳозир. шумо ям қапан депортация мекунанд, бале. депортация мекунанд? бале.
رجیسترات هم ناو کنم رفته میتونم گرفته؟ کنش نمیتونه رفته گرفته. مایل کجا زنده باشی؟ مایل خداحافظ. رحمت. اکثریت آدما آخران وقتا бечораҳо регистратсияшон дар база нест. барои ҳамин пеш аз супурдан худи ҳамон посредникатона гӯед ё ягон милисияи шинос дошта бошед гӯед ки регистратсияи шумоя аввал тафтиш кунад ва пас аз он шумо ба супуридани патент равед. ва ё бо фарқаш не як аҷиб ҳамин ки мисол Московская област як штраф мекунад метиҳад, Москва ин корро намекунад. Москва ҳам хеле худаша ба нутонӣ мезанад ва ҳам хеле чӣ мекунад. касе аз Тоҷикистон як чиз рӯй кардааст. Ман Тоҷикистон рости гап на Snapchat дораму на Тоҷикистон гап зада метавонам. Рости гап агар касе тамошо карда истодагӣ бошад, агар марҳамат занг занед, дар WhatsApp занг занед ва дар ягон савол дошта бошед, агар саволе ки дар умумӣ ҳаст ва барои ҳамагон бояд ки гӯш кунад, агар саволи шахсӣ бошад, агар ман каси ягон касе мисол шинос шудан нестам ва нияти шиносшавиам нест. Алло. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Хоб. Ман РВП под Москвой. Иджа Москва да мия дубор капитан там просто проверка мекунем ки ҷоида ҷанг шудагиам хе. Бурдан адел кам тарпа сар додам, да РВП мо зарар намерасонад. Не ҳеҷ кор не проверка кардиан сар додан тамом. Просто خیلی می شود که وقتی که در وقت‌های آخر مثال مردم خودمون بسیار با همین جنگ‌ها اشتراک کردگی بودن، جنگ بین ملت‌ها و هم خیلی کارها، وقتی که تاجیک بودن اتون نمیفهمن، البته میبرن ایزی دست میگیرن و شما از تمام همون بازایی که دارن پرویرکا کرده میبراین. اگر خیلی аннулировать кунанд, ма ягон хел метавонам фаҳмида ё ки мара мегӯяд не аннулировать кунанд, агар аз рӯи қонунгузории Русия аннулировать кунанд, агар бояд ки шумо дар муддати 3 рӯз бохабар кунанд, вақте ки шуморо даъват кунанд ва пас аз он даъвате ки карданд, он ҳукме ки мебароранд нисбати шумо бояд ки пешниҳод карда шавад ва имзои шумо дар он ҷо бошад ва ба шумо 3 рӯзи дига вақт дода мешавад ки тарки хоки Русия кунед. чони хел сразу наметавонам накардам. Не, худашон метавонанд карда. Аз рӯи қонун бояд ки шумо уведомление равон кунанд. В курси бошам, извещение равон кунанд, бале. Майли раҳмат ака. Шумо ака гуфтен 180 рӯз наметавонам, 6 моҳ наметавонам Тоҷикистон рейс. 6 моҳ. Бо мара гуфтан 3 моҳ. Не, 6 моҳ. مال وایش هدف روی میکنم تو نه قانون شروعی میکنم تو نه اکا التماس تونه نمیره یک روی کنه نه مالش خب انشاءالله مال اکا رحمت 60 69 فقط نمبر رنگ صورت تعلیش نکن مال اکا رحمت التماس هم را یک روی کنه باشه. Алло. Aya. Bye-bye. Akay vaqtda assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Akay vaqtda savol داشتم چیه سال 2020 خب و پونکت 11 چاس یک статья بیشتر запрет اشتگیه 5 سال همینده مثال بده запретом اگر اوچم پاسپورت مادر شما وقتی که پاسپورت میگیرد اساس پیدا میشود که شما با چیزهای دختر ارگانهای دختر عریضه پیشنهاد کنید و ایها که دیده که برآمدن شاید که کشون شاید که نکشون. برای که مثال برادر جان سوال برادری عزیز فقط سوال تید کیم کیوی گپ باشه گپ نزنید همه هر گپ میزنند مردم توجیک اصلا هم خیلی یک خاراکتر دارد که مثال داند نداند یک چی گفتنش در کارد یک چی میگوید برای ما اهمیت ندهید شانس هست نه مثال البته 50 هست به هر حال هست ماشاءالله اگر
وقتها هزار آمد. مال برادر. التماس برادران خواهران عزیز سوال ننویسه فقط چی کنه زنگ زنه جواب میتیم اینجا همون قدر سوال شده است که نمیدونم در کدام این جواب دادن نکن بخشیش من یگان خیلی و گندگی شما نمیگویم SMS هم روان نکنید اینقدر SMS روان کردن فرق آخه ما وقتی که در شما واتساپ جواب نمیتیم SMS شما وابشه جواب نمیتیم نمیدونم اینترنت گاه گم شده ایستاده است برای همون یکی زنگ میزنه همه کسا زنگ میزنه یکی زنگ نمیزنه یگون کس زنگ نمیزنه هم خیلی میشود علی جان رحمت برای دستگیری در چت هم وقتی که می نویسند در چت خیلی اکران گم میشود از اکران گم میشود خوبش خوب و بهترش من فکر میکنم که در واتساپ زنگ زنید با همتون دسترس است واتساپ حاضر اگر همون رجیستراسیی که شما در دست دارید حتی با صاحب خانه هم رفته باشید اگر می شود که در بازه نمی شود زیرا که شما چرز انفیکسیه میکنید انفیکسیه یک خیلی بعضی وقت می شود که با چی روان نمیکند چی میگویم با MVD روان نمیکند دیگه بازه با نمیمونه یا با MVD روان میکند هم داکومنتاتون گم میشود از موبایل دیگه بازه با نمیمونه در این حالت ها میتوانید که شما با انفیکسیه مراجعت کنید و پاتیجدنیش رو گیرید که در حقیقت فلان روز فلان ساعت شما سپریدگی بودید هم خیلی اسلوب سپریدگی بودید این همش بی پول است و کسانی که خانه دارن جا دارن در حدود روسیه شما میتوانید که بی یگان مشکلات 3 نفر در خانه خود رجیستراسیون کنید زیرا که خودی زمناچلنیک یک رایون که ما خیلی صحبت کرده بودیم گفته بود که 3 نفر که زیاد شد می شود که پرویرکا کنیم ما و رجیستراسیون آنها رو انولیت کنیم زیرا که بسیاری آنها پروست برای رجیستراسیون داشتن میکنن و در آنجا زندگی نمیکنن برای همین کمتر احتیاط شوید و کسانی که مثال هوا مثال کوارتیرهای ریزینی که مثال میکنن و رجیستراسیون آنها هم در خطر هستند میتونن که از 200,000 سر کرده آنها رو اشتراف کنند الو السلام علیکم و علیکم السلام خیلی بختور بخشش رامتون نه بختور نشد یا چی پرسم اگر بودولین با پروفیسیا کار میکنم نشد داکیمنت گرفتن ویدنجیتی استوک راجانس همه اولی یا بچه کار کیسه پروفیسیا уже 5 ماه شد کار کیسه ای 6 ماهش میرود همین یا بچه ها گفتن که همین پروفیسیا را از بند میبرن چی پروفیسیا سلیسر строительный دیده همون چی هستن همین میگن که از بین میبرن همین نشد شما سیاسی نیستیم نگاه کنید خودش علاقه در یک قانونگذاری هست که در بعضی مناطق ها طبق مینترود 446N یک پریکاس هست پریکاس مینترود 446N در همونجا مثال پروفسیو هست که کمان در روسیه و طلبگارشان بسیار است در بعضی مناطق ها 6 ماه که کار کرده شما میتوانید که با VNG سپرید
фаҳмида уже вақте ки шумо ба ВНЖ месупуред аз байн мебаранд намебаранд дигар ин дар ихтиёри вайҳо нест то есть аллакай ВНЖ ки супуридед дигар ҳамин рӯз супуридед пага аз байн рафта бошад агар аллакай шумо ВНЖ худро мегиред зеро ки як рӯз пеш аз байн рафтана шумо супурида будед. Не, оли мақсад ки оли мо насупурдем и ами моҳи марда то есть 15 марда баъд 6 моҳ меша барои супуридан ай профессора гуфтисиян ки баъд аз ами якми феврал аз байн мебаранд ҳоли маълум нест охи ин гуфтан мегиранд хеле қонун бо нест ва ҳар вақт аднавид мешавад дам зиёд мешавад дам кам мешавад яки ба ҳар ҳол 400 чанда профессия буда унҷа хато накунам аксарияташ духтуро буданд. мақсад чи ки дами ами ба налог пули ис чиза медодагӣ дами 15,000 беғарз аз пули патент мефурода ҳар моҳ. Не нигоҳ кунед агар нигоҳ кунед мутобиқи қонунгузори Русия ин шартнома дар хато накунам дар созишнома гӯем соглашени байни СНГ ҳам ҳаст. шумо метавонед ки агар двойное налогообложение рафта истодагӣ бошад агар бояд ки бухгалтерия муроҷиат кунед он маблағгузорие ки аз тарафи шумо ба патент карда шуд бояд баргардонда шавад. Не ина бояд ки баргардонанд. Нигоҳ кунед агар бухгалтерияи шумо надонад агар Москостранс бисёр бухгалтерияш хуб кор мекунад метавонед ки аз онҳо равед тавсия гиред ки чӣ кор кардан лозим аст. ин он қадар мушкил нест. мушкилот надорад. Не шумо 13%-атона намегардонам. шумо ҳар квартал яъне як квартал 3 моҳ ҳисоб меёбад. ҳар квартал патентатона супоридан мегиред лекин бозгашт мекунад патенти шумо. фарқ надорад то 3 солаша шумо гаронда метавонед агар официально кор карда бошед двойное налогообложение рафта истода бошад. ина амира ма уже як худам вид на жительство дорам то инем 2000 охир 2021 манам ба патент кор кардам. бародарҷон метавонед муроҷиат кунед боз пас гардонед пулҳои худатонро. ина амира ма уже як партия супурдам 3 солаи охира 2018 19 20 21 насупурдам. амира моро отказ кардан. То есть ма официально кор мекунам. Чи отказ кардан? Налога отказ кардан. барои чи отказ кардан? гуфтан ки пула бар намегардонем. ҳамин налог худаш вай кадом дигар ягон кундашта ғалтидагӣ ҳастед ҳам хеле гуфта официально отказ кардан ба шумо? не официально мода қоғоз наёмада ки за то не ва ё официально бояд ки отказ кунанд хеле ҳавоӣ отказ карда намеша ягон колхоз нест ку инҷа просто документҳои моро қабул накардам. не ва ё бояд ки қабул кунанд ва ин кора бояд ки бухгалтерия кунад. ана ҳамира бухгалтерия кард. то есть мо бухгалтерия худмон дорем. ана кати бухгалтерия рафтем. даже синимо нигоҳ намекунад. не ва бояд ки шумо нигоҳ кунед бухгалтерия ходатайство мекунад заявление пур мекунад реквизит мемонад 2 НДФЛ мемонад ва хоҳиш мекунад дар он ҷо ки мисол амхели двойное налогообложение идёт согласно соглашением СНГ от такого-то числа двойное налогообложение короче запрещается буд як чи ҳамҷо навистагӣ буд он қадар дар ёд надорам. налоговикҳо бисёртар хубтар медонанд. дар он ҷо навистагӣ чотка ясна навистагии мутобиқи қонунгузории Русия ҳам чотка ясна навистагӣ аст. моддаш дар хотирам нест налоговое барг мегардонанд ва ё бояд ки барг нагардонанд ҳатто ки бояд ки заявлениҳои шумо як ҳаққи ҳуқуқи нагирифтанро надоранд ва ё бояд ки бигиранд ва официально ҷавоб диҳанд. ҳамира як бор дига попробовать кунем мегеданд. конечно ва ё бояд ки гиранд. барои чӣ камера мо ҳамаша чӣ кардем хеле расход кардем. наметавонад ва ин қадар расходам надорад ба ҳар ҳол даводав дорад. ин корро бояд сари вақт худи бухгалтерия мекард. ира ҳамун рости бухгалтерия мо намедонист. амира аз шумо дида будем як вақт. просто амҷа дар интернет ҳатто нависад бухгалтерия двойное налогообложение ҳамаш мебурояд уже. раҳмат. мале худоҳофиз. ҳеҷ гап не. худоҳофиз. алло 55 24 гап занед.
Алло. Алло. Салом алейкум, ака Бахтиёр Созак. Ва алейкум ассалом. Ака Бахтиёр, ма чӣ пурсем? Хоб. 21 декабрда барои патент спорда будем. Хулоса тайёр шуда буда, бо рафтем регистратсия дани баъз заданам да. Амра ака гуфтесам ки рӯз душанбе тайёр мешавад. То чанд хара патент меса онҷо да меган як моҳ. Як моҳ меса, хай одди хоят ҳисоб накунан, агар меред як бора ду моҳаша меспоред гирифт патента ба. Патент кай тайёр шуда буд? Мо рӯзои диги мо се мода буд ами аввал да будем тайёр буд. Хайр авед иншалло метавонам. Можа буд охир намоми 12 мод рафтем. Дани баъз заданам дар регистратсия аксар нам. Малис кунед раве мета иншалло. Маш равад. Алло. Алло. Лабай. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Насмон дуруст. Нах шукри худо. Бародар як савол доштем шумо. Боша. Мо аз замон иштирокчиёи митинги задам накард. Хай. Бародари азиз, ҳамаи ҳуҷҷатҳои мо дуруст буд. Вақте ки ҳамон митинг рафтем, азамчи ҳамаи запрети моро маҳкам карданд. ҳамон ҳоҷи ба регистратсия чӯбӣ карда гаштем. ҳамна чӣ маслиҳат метиҳем? бародарҷон, шумо метавонед ки як ариза пешниҳод кунед ба МВД ки мисол иштирок накардам гуфта ё ки чӣ кардам гуфта чӣ мегӯянд хай роҳгузар будам, яке хато шуд, ягон чи баҳона ёвед пешниҳод кунед кам карда шавад. гуфта мумкин ки 3 сол запрет кунанд то набад. баъд чанд қай ҳамон? Ман намедонам чанд ха, ҳар кас ҳар хел мондагиан. Ай 3 сол то 20 сол. ҳар хел мондагиан. 20 сол, 25 сол. ҳамин WhatsApp допастан ҳаза ҷавоб метидем. Ман кам ҷавоб метиҳам, он қадар ҷавоб наметиҳам. Фақат рӯзҳои душанбе кати ҷумъа пас аз соати 8 бегоҳ бо вақти Москав пахши мустақим мебароям. Не, агар хоста боша намеем ба аммо чӣ шуд нашуд ҳамонро нависем агар. дар ин худи ҳамин одамое ки ҳам хелен часпидагианд, Шӯрат Қудратов заниматсия карда истодагӣ буд. Ман худам ҳозир айни ҳол ягон офис надорам. шумо метавонед ба ӯ муроҷиат кунед. Офис дорад, дар зери наворҳояш мебарояд. як бор пешаш биравед. ҳамин коро ки ҳамон худаш заниматсия кардагӣ буд. Хорошо, ҷон. Ман алло. Салом алейкум, ака Бахтиёр. Ва алейкум ассалом. Акаҷон, мумкин як савол тем? Боша. Ҳамин нав як 3 рӯз пеш ака регистратсия гирифтем. Лекин ма 3 сол пеш паспорт алиш кардагим, мақсад ба дигар ном фамилия омадагим, ҳали паспорти ма ака тоза. Агар ма боз бурам патентгирӣ вай дани пешинам бубуре ака, то чӣ мешуда боша? шумо пеш аз патентгирӣ шумо равед ҳамон қоғозе ки дар даст доред, ҳамон корточка аст ки ному фамилияи шумо иваз карда шуд, ҳамон кати ФМС равед иваз кунанд дар он ҷо. фаҳмиде? ман будам мехелӣ, шудам мехелӣ гуфта. ҳанамхе вақте ки алиш кардан дар он ҷо бо як одам мешавед, ҳеҷ гап надорад, меред. Агар набоша, агар меред мегӯянд ки алиш кардӣ, ту бояд ки справка биёрид, ному алиш кунӣ бурда, бо ҳамин кора аз нав ака Тоҷикистон справка роим кардам ки ман действительно ном фамилиям алиш кардагиам. як нигоҳ кунед, як бадӣ инҷа дар ҳамон аст ки шумо иваз кардагӣ ҳастед, лекин шумо ҳамхелӣ барои даромадан ба Русия иваз кардагӣ ҳастед. ва ё агар ба бадӣ гиранд, агар шумо як судам карданашон мумкин асту. Ва ҳар ҳол аллакай уже вақт гузашт, ҳамаша вақташам гузашт гӯем. шумо равед ҳамхелӣ ба ФМС муроҷиат кунед ки ман будам А, шудам Б, маро Б кунед гуфта.
ҳам хеле мегиранд, иваз мекунад, дар ҳамон баъзашон медароранд, ки мисол ҳамин номуш фалонӣ буд, бесмадонӣ шуд. Хубай, охи хубай, тоза бошад, тоза. Шодатнома бари макаҷон. Шаҳодатнома дар бораи ивази ному насаб. ҳам хеле ба фикрам буд. Амвай дорму бо шодатномае ки мисол официал наличкаи нишонда ҳастам да. Мешавад. Инора баромака аввал инора ма падават кунам, баъд патента. Бале. Муаззор Аҳмад Калон акаҷон. Худофиз. Розӣ бошад шумо. як чиза рости гап мегӯям, баъд имрӯза эфира фикр мекунам, ки хотима мебахшем. Ҳай ба як занги дига ҷавоб диҳам. Алло. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Ака, ҳамин савол ҳаст, ҳамин падари ма омад, ҳамина част менавистам. Дар телефон гап зане, овозтон паст омада истодааст. мегӯм ҳамин падари ма Тоҷикистон омад, ҳамира дар аэропорт част менависта, ҳамин дар гражданство патент дар кор мешаведа? Не, дар муддати 3 моҳ агар шумо супоред, агар ВНЖ тариқи шумо гирифта истода бошанд, агар ВНЖ месупоранд. Агар шумо дар муддати 3 моҳ супоред, ягон мушкилӣ нест. Супоред уже часни, ҳамон як коғаз метиҳанд, ки ВНЖ супордагӣ аст. Дигар ҳамин вақтам гузаштан гирад, бо ҳамон коғази додагиашон 3 моҳ. Гражданство якуми ҳамин ки шумо бояд ки прописка дошта бошед. Дуюми ин ки падаратонро дар ягон хона регистратсия кунед. Хеле регистратсияи мешавад, меред мекунед. баъд дар ҷое ки шумо дар куҷо прописка доред? ҳамон дар ҷое ки Подмоскове ҳаст, ҳамонҷа як 3-4 точка доранд, ки равон мекунанд, ки дар ҳамон ҷо рафт супор. Шумо метавонед бе ягон мушкилот равед супоред. Регистратсияи шумо пропискаи шумо регистратсияи падар меред. агар иҷозат диҳад, агар мешавад. месупоред ин як, мекунед ин як, меред, баъд дига ҳамон документҳои рӯйхаташро аз ҳамон ФМСи ки ба шумо ВНЖ медиҳад, аз он ҷо мегиред. Пас аз он шумо ҳуҷҷатҳоро ҷамъ кардан мегиред. дар он ҷо ҳичи нест. Хеле ман медонам, ки банк пул мемонед, 5000 пули 5000 госпошлина месупоред, сурат 3,5 ба 4,5 матовида месупоред. Светной аст ё чи аст, фарқ надорад. Чорнабели ё светной фарқ надорад. заявление менависед, аз банк коғаз мебаред. ҳамин корро дига ҳамин 6-7 документ лозим мебиёяд. баъд ҳамин як хеш саворам қатиш омадаги, ҳамин гуфтеда ки хонаи худ регистрация тамом аст, дар дуруни Москва кор мекунем, регистрация Подмоскове мешавад? ҳеҷ гап надорад. Регистрация дар куҷое бошад набошад, ҷои хобатон регистратсия аст, ҷои коратон патент аст. Не, вай дуруни Москва кор медорад, регистрация вай дар чӣ намекунад? ҳеҷ кор намекунад. барои гуфтам патент Подмоскове бошад, дар дуруни Москва намешавад? Не, патент дига, регистратсия дига аст, бародар. шумо метавонед ки патенти Москва кунеду регистратсияи Московская област. шумо дар Москва кор мекунед, дар Московская област зиндагӣ мекунед. ин ягон противоречие надорад. майли, худо ҳифзтон кунад. майли. дурӯғгӯш демай савол дига тем ҷавоб. Ассалому алейкум бахтиёрҷон. Ва алейкум ассалом. боша. чӣ? баланд гап занед, дар телефон гап занед, бародарҷон, овозтон хеле хаст. ягон чӣ намешавад. не. шумо даҳана кушода нагардед дар ҳар ҷо, ки фиктивни аст гуфта охир. майлаш бошад. майли, худо ҳифзтон кунад.
бародарони азиз, хоҳарони гиромӣ, касоне ки дар тавозурот иштирок карда буд барои иззат ҳамон. Яке ҳама албатта иштирок накардааст дар он ҷо. Касоне ки буданд ки билета пурсиданӣ рафтанд, касоне буданд ки бо корҳои шахсии худ рафтанд муроҷиат мекарданд ба ҳамон намояндагии Тоҷикистон, посольства рафтагӣ ҳастанд. Шумо метавонед ки агар дар ҳақиқат иштирок накарда бошед, ба онҳо муроҷиат кунед. онҳо ба шумо як маълумотномае дода метавонанд ки ин одам назди мо барои корҳои худ омадагӣ буд ё ба фалон кор муроҷиат кардагӣ буд фалон рӯз ва як нидоразумени шуду ба ҳамин дасти пулис ғалтид. ҳамхелӣ кунед, агар як справка гиред, маълумотнома яъне справкаи ҳамона гиред, агар шояд ки аз контролни список яъне чорни список шуморо берун оранд. боқии бародарон, хоҳаронам дар амони худо бошед. Худо ҳифзатон кунад. Худо насиб карда бошад рӯзи душанбе пас аз соати 8 бегаҳи ба вақти Москав кӯшиш мекунам ки буроям ним соат аст, 1 соат аст ба суолҳои ҳуқуқии шумо ҷавоб диҳам. дуогӯ бошед ва худо ҳар якатонро ҳифз кунад. панотон ба худо.